ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш.tj. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба саи мо рой кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем. Яки мошини фурӯшӣ аз Сайбадрон ВАЗ 21099 ҳастад ки соли бароишаш 2002 соле ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. мотораш 1.6 литра, коробкаш механика, сазидани мошин мегад нахаду. мошин мега 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. радной краска серебриса, салоншам тоза, магнитофон, баллонш средни, дискаҳои худаш. мошин мега 100% ягон камбудиша нагуфтан. сроша мегад фурӯхта мешад бо нархи 9500 сомонӣ барадрон, бо арзон муомилаи хубам дорад. ин мошин барадрон дар ноҳияи Хуросон қарор дорад. 9500 сомонӣ мошин мегад нахаду ҳастад, камбудиша нагуфтанд. рақамои телефоншонро мегафон аст, кадоми шумо харидор бошед, ина занг занед, бо арзона мекунанд. агар шумо дар хали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника барои фурӯхтан дошта бошед, сурат, маълумот, адрес ҳамаша нависта қати рақамотон мо дар видео айда мехе рекламада мегузорем. аз шумо хоҳиш ки лайкотон нагузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чиз дорен, силкаша падиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон ВАЗ 2102 ҳастад ки мошинои советский молодёжни соли бароишаш 2005 соле ки судичурӯ мегад бензини холия, умуман газадагӣ неста. мотораш 1.6 литра, коробкаш механика, сазидани мошин мегад нахаду. мошин мегад то моҳи сентябра ҳуҷҷат дорад, яъне ки қариб 10 моҳи дига мешавад. 4 та баллон мегад 80%, электропакет, полни худ мегад, ҳама ҷош мегад электрония, телевизор ва амхали чизо самвуфер дорад, яъне ки монитор телевизор дорад. мошин мегад фақат ами як где-то 200-300 сомон дорад, мегад расход дорад, дига ҳама ҷош 100% мегад, дига ягон камбуди надорад. где-то як то 300 сомонира мегад расход дорад, меличовка кор ҳаминоша мекунед, дига ягон расход надорад. 4 диска, 4 баллон 80%, электропакет, то моҳи сентябра ҳуҷҷат дорад. нархи мошина мегад 12000 сомонӣ гуфтесем, бо арзонтарам мекунем. ин мошин дар ноҳияи Абдурахмони ҷомеӣ қарор дорад. 12000 сомонӣ ки мошини нахаду, сроша мегад пул дар кошта, бо арзонтар мешавад. рақамошро дар поини видео аст, маҳрамат занг занед. саи мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Opel Astra F ҳастад ки дар кузофи караван светои сиёҳ соли бароишаш 1994 соле ки бензин газ ҳардуш кор мекард. мотораш 1.6 литра, коробкаш механика, мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та баллон мегад қариб ки нав аст, мегад 80%. просто мошина моҳика накарда сурат гирифтиян. люкам дорад, магнитофон дорад, мошин мегад нахаду аст. хай 94 соле мошин ами хеле сазидания нахаду мегад, хай мисол як моҳикаш мегад 33 мошина мегад ҳай мекунен. сроша мегад пул дар кора мефурӯшад, бо нархи 13000 сомонӣ барадрон, бо арзона мешавад. Opel Caravan 94 соле ки нахаду ҳама ҷош кор мекунад, 13000 сомонӣ. маълумотои бештарша мегирен. ин мошин дар ноҳияи Қумсангер қарор дорад. номери телефоншо тисел аста, кор мекунад 100%. аз ҳамин рақамо бештар маълумотша гирем. тоқа вариантҳои сумма мега хай ягон вариантҳои алишан дошта бошанд, метавонед пешниҳод кунед. кадоми сумката мегирад, бо ягон сум муомила мешавад нахаду. лайкора гузорен ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чизи дорен, падисаш кунед. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Opel Vectra A ҳастад ки соли бароишаш 1995 соле ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. мотораш 1.6 литра, коробкаш механика, сазидани мошин мегад нахаду. мошин бардорам хали свет аст, салоншам нормалния, 4 диска ва 4 баллонои 50%, хай дарош, яъне ручноӣ мешаванд. чихолои навам дорад. дӯстони азиз, мошин мегад нахаду аст, 100%. инам хали сазидани чихеле ки дар сурати 95 соле. ин мошин дар ноҳияи Файзобод қарор дорад, фурӯхта мешавад бо нархи 18000 сомонӣ барадрон, бо арзон муомилаи хубам дар назди капот дорад. дар ноҳияи Файзобод 18000 сомонӣ савдо мекунем мегад. ина рақамои тиселшо нависта, кадоми шумо харидор бошед, маҳрамат занг занед. шумо дам агарам хали мошинаи фурӯшӣ, мошинаи боркаш, хона, замин, квартира,
ягон техника чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен сурат, маълумот, адрес, нархи наво ва рақамотро нависта роӣ кунен. Инам хел фурӯшта мегузорем. дӯстони азиз, лайкотро намонед дарек надорем ва силикаи навора падлисаш кунем. панҷум мошини фурӯшӣ ҳастаи баҳадрон Daewoo Nexia ҳастае ки светои сафед соли барои 1996 солае ки бензин газ ардаш кор мекард. моторош 1.6 литр, коробкаш механика, сайзтаи мошин мегӯяд нахаду. документҳои мошин мегӯяд буд шуда, газ бензин мегӯяд 100% кор мекунад. 4 дискаҳои молодиҷ дорад ва 4 балонаи 70%. магнитофон, электропакет, родной краска сафед, ҳамаш 100% мегӯяд. хай бо маълумотҳои пурра аниқташа занг зада мегирен. ин мошин баъдон дар шаҳри бохта, шаҳри Қорғонтепа қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 13000 сомонӣ бардорон, бо арзона мешавад. Daewoo Nexia 96 сол 13000 сомонӣ ки мегӯяд нахадоай. рақамои телефоншон билайн аст. дӯстон билайн айми рақамо метавонед ки дигар маълумотҳои пурраша гирен. агар шумо ягон мошини хариди дигар хел марка бошед, дар комментария нависед чӣ хел марка мехаред, аз кадом солош, кадом территория. мо албатта ки ёфтем баҳри шумо видео када пешкаштон албатта мекунем. шашум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдон Toyota Corolla ҳастае ки соли барои 2002 солае ки бензини холияи мошин мегӯяд. умуман газадагӣ неста ва мошин як даст гаштагиае. моторош 1.6 литр, коробкаш автомат, сайзтаи мошин мегӯяд бенива тоза. мошин мегӯяд кузов нозада ва ягон сарапина надорад. 4 балонаи пачка, 4 калпакои худаш, кондитсионер, электропакет, ҳама ҷош кор мекард. мошин мегӯяд бениҳоят тоза, ҳамаш заводской мега, ягон камбуди надорад. мошин як даст гаштагай ва тоқа бензини холӣ кадми гаштагай, яъне ки мошин мега 7 литр да 100 мегардад 100%. маълумотҳои аниқ ва пурраша мегирен. нархи мошина 77 гуфтасем баъдон бо каунтари дигар арзон мешавад. дар назди капоти мошин ин мошин дар шоҳи душанбе қарор дорад. бисёри баъд не камтар мега арзон мекунем. одамоне ки намехаранд мега илтимос занг назад, барое ки одамони коргаранд тоқа харидор марамад занг занем. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон ВАЗ 2106 ҳастае ки соли барои 1994 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотороша 1 литри простой гуфтааст, коробкаш механикае, сайзтаи мошин мегӯяд нахаду. 4 дискаҳои молодежи, 4 балонаи 80%, салоншам тоза, магнитофон кор мекунад. фақат амин мотор мега камтарак кор дорад, мега нагуфтая чӣ кор, камтар кор дорад мега, дига ҳамаҷош 100%. намедонам моторе ки масъала мехӯрад, дуд мекунад, чӣ мекунад намедонам. камтар мега моторош камтар кор дорад. нархи мошина мега 8000 сомонӣ гуфтасем, бо арзонтар мешавад. ин мошинам дар ноҳияи Хуросон қарор дорад. 94 сол 8000 сомонӣ бо арзон мешавад. камтар мега моторош кор дорад тамом. рақамои телефоншон мегафон аст, кадоми шумо харидор бошед, мошинчаи маладёжни дигар маълумотоша гирен. бозам такор шава лайкора гузорем ва силикаи навори моро дар WhatsApp имотон палица кунем. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон бояд тега астаи Toyota Corolla як астае ки соли барои 2006 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторош мегӯяд простой экономи 1.5 литр, коробкаш автоматаи мошина мегӯяд сайзиниш бениҳоят тоза. мошин мегӯяд салон тоза, 4 диска, 4 балонаи нав, хадавои кондитсионер, электропакет ҳамаш кор мекунад. нашуд тонировкане ки ягон чи нагуфта инаша аниқ када мегирен. мошин мега ягон кам буда ҳама ҷош кор мекунад 100%. нархи мошина мега 70 гуфтасем, бо арзон ҳам мешавад. ин мошин дар шоҳи душанбе пойтахт қарор дорад. нархи мошин 70000 сомонӣ барадорон. рақамои телефоншон мегафон аст, кадоми шумо харидори кан кардан бошен, бо арзон ҳам мешавад, яъне ки алиш нам мешавад, мега тоқа суми холӣ. дар рақамошон кор мекунад, маромад занг занед. лайкора гузоред, дарек надоре ва навора дар WhatsApp имо падлисаш кунед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон ВАЗ 2101 ҳастае ки мошинаи советский соли барои 1970 ҳастае ки 1972 сол бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотороша 1 литр гуфтааст, экономни, коробкаш механикае, сайзтаи мошин мегӯяд нахаду. инами кузоваш камтарак ҷои паққа дошта, дига ҳама ҷош 100%. родной краска нам хеле серебристая ва алюминия медонем, хеле аз худаша мегӯяд соҳибшон. магнитофон ҳама ҷош кор мекунад. мошин мегӯяд нахадо, хай камбудиша нагуфтиян, нашуд ҳуҷҷат хадава и чизо маълумот нестай. нархи мошина гуфтасан 6500 сомонӣ баъдрон бо арзона мешавад. ин мошин дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад. 6500 сомонӣ бо арзон мешавад. на рақамои тисяшон нависида аст, кадоми шумо харидор бошед, марҳамат занг занед.
ماشین فروشی نوبتی از بادرون خونده استارکس که ماشین مسافرکش سال برایشش 2000 ساله که سودش فروش گازی خولی استارکس های گاز کتی موتورش سلیترسه کارابکاش مکانیکا سایستانی ماشین میگد نخدو ماشین مگ حجتاش بود شدگی موتور میگد کم بودی نداره رادموی کراسکم خیلی سریبریستی و 4 دیسکا 4 بالونه 80% خونده استارکس میگد نخدو است اینم خیلی سایستانی موتور میگد 100% расход نداره و کمتر دیگه میگد ارزان کدام میتیم دیگه بسیاری بعد نرخ ماشین میگد 28000 سومانی از بردارون با معامله میشه که نکی بسیاری بعد نه 28000 سومانی این ماشین در شاید دوشنبه قرار دارد. بودن دوستانی که در کامنتر خوش کردن که هم خیلی میشه خونده های استارکس گاز کتیمونیم اینا برای شما خونده استارکس 28000 سومانی با سودا میشود رقم تلفنشون مگافون دوستان از لایک را گذارین و از سلیکای نواری ما رو واتساپ ایمو چیز دارین پول میخواد سلیکاشا پادیساش کنین. ماشین فروشی از بادرون باید تگاس های مرسدس بند سه کلاس که سیچکا سویتوی سریبریستی سالی برایشش 1995 ساله که سودی فروش بنزینی خولیام گازن دارد ابیومش 8 لیتر کارابکاش مکانیکای سایستانی ماشین میگد نخدو 4 کالپاکای خودش و 4 بالون 80% چه خلوی نو همه خیلی رادموی کراسکا سریبریستی ماشین میگد نخدو که نمونهشو تنیروفکا یک نوچه نگفتیان نمروش ترانزیت ماشین میگه 100% توزهاک اومده میگه ببینید ماشین فقط درونی همین شهر گشته نرخ ماشین میگه 40000 سومانی گفته است با ارزان تر قدم میتیم این ماشین در شهر خوجند بوستانی قرار دارد رقم تلفنشو تیسل بدون عزیز ماشین میگه نخدو ارزان تر میشود بودن دوستانی که از شهر خوجند خیلی خوش کرده اینا بهاری شما مرحمت دیگه معلومات پروژه گیرین. ماشین فروشی نوبتی از بادرون باید تگاس دایو نکسی است که سویتوی سفید سالی برایشش 1995 ساله که بنزین گاز هردش کار میکند موتورش میگد پلاستیک 6 لیتر کارابکاش مکانیکای سایستانی ماشین میگد حالتی خوبی بهترین ده ماشین میگد 4 بالونی پاچکا میگد دارد موتور میگد دود نمیکنه حجتای سالانش میگد بود شدگی ماشین میگد سروش فروخته میشود با نرخ 12900 سومانی 4 دیسکا 4 بالونه نو الکتروپاکت ماگنیتوفون کار میکند فقط یک حجت میکنی دیگه میگیری ماشین ها میکنی ماشین میگد چه گم موتور دود نمیکنه هماجوش 100% میگه اومده بینین این ماشین چای تنج نکسی ارزونک بود تیمبولی که خیلی مالادیوش نکرده گسه بدرون 12900 سومانی ارزون میشد ماشین در شهر دوشنبه پایتخت کدام شما که میخواین رقماشو در پایین ویدیو نوشته گسه مرحمت دستروشنی زنگ زنین بو کمتر معامله میشود 12900 سومانی شما دم اگر هم خیلی ماشین فروشی خانه از زمین کوارتیره باشد برای فروختن صورت معلومات چرا کنین فروش تا میگذاریم این بود 12 ماشین فروشی تا ویدیو آینده.